салом алейкум ба тамоми подписчикои канали Таджик Шоу ва UGP Ҷавлон. Имрӯз братишкоҳо мода муроҷиат карданд, айдушанбеян алоқада биромадем, таклифмон карданд, ҳамин қуртохонаи Нурда меҳмондоримон карданд ва мо гуфти гапу фикри худмона намекунем, фикри ҷавонона мекунем барои он ки ояндаи миллат ҳаниҳои рӯз начинаеши блогеран. хоҳиш мекунам каналаш дадроин подписатсия кунем, лайк монем ва май додаро дастгирӣ мекунам барои он ки бачаҳои хубанд ба фикри ман. Ва имрӯз чӣ хеле ки медонем финали чемпионати ҷаҳонай додар Франсияда балешкӣ мекунад ва ман агар Франсияда бугум не шояд мумкин ман дар Франсия балешкӣ мекунам, не ки ҷа спорай ман Хорватияда мемонам байни мо телефонай кадоми брид инами телефона соҳиб мешавад ҷа додар дига спонсор биромадагиай. Агар Франсия бирид телефонай братишка меша, Хорватия бирид телефон айма меша. Выпуски ояндаша интизор шавен, бо чётка мешава.